салом алейкум подписчикои мошинаи дарзӯии мо имрӯз тасмим гирифтем ҳамаи мошинаро ба шумо нишон бидем. Магазини CGMC, адрес бозори Корвон, зданияи нав. Инҷа мошинаи ҷакҳои 6100 рабочий ҳастай. Ина комплект 2 сол гарантия дорад. Нархаш 3200 сомонӣ. номерои телефон дар рӯи экран ҳаст. Инҷа мошинаи рабочии дигари Брус RF4 3200 сомон. Ирам 2 сол гарантия дорад. Ҳамаш 100%. Мошина 100% кор мекунад. Дар инҷо магазин ҳама дамони мошино ҳастай. ҳатман ба канал обуна шавед. Дар видео лайк монед то дигарҳо ҳамин видеоро бинанд. Мошина комплекта ҳама ҷош соза, ягон айб надорад. Ин магазин ҳама намуди мошино ҳастанд. Дар инҷа мошинаҳоро мошинаи распашивалкаи CGMC ҳаст. нархаш 7000 сомонӣ. гарантия қатъӣ боз ҳаст. мошинаи ҷаки F4 нав комплект. доставка установка дар дохили шаҳр. номеро дар рӯи экран. ҳатман занг занед. нархи ҷак ҳастай 3900 сомонӣ. боз инҷо мошинаи петли CGMC мебошад. инҷа аст қайчии CGMC. ҳатман ба канал обуна шавед. мошинаи CGMC қайчидор, яъне хатои рости қайчидор, вайнои севайнои зактиёбкадор, яъне функсияҳои зиёдтар мебошад ва нархшам 5600 сомонӣ мебошад. ҳаст дар инҷо мошинои ҷаноме. номеро WhatsApp дорад. ягон савол боша марҳамат. ҷа мошинои ҷаноме бисёр аст. 3112R, 3112A, Elina 15, Ami 10. бисёранд. як где-то чанд намуди мошинаи ҷаноме аст. ина лампочка, ина прожектор борем. мошинаи CGMC хати рост обични 3700 сомонӣ. 2 сол гарантия дорад. мабодои ягон аз ҳисоби қувваи барқ мошина месӯзад. то 2 сол аз тарафи хидмат солиш мекунед бепул. ҳаст инҷа утюбҳои 3 литра паравой 750 сомонӣ. авелоки CGMC 4 риштага 5800 сомонӣ. 2 сол гарантия қатъӣ. мошина 190 упаковка доставка ҳаст. ҳатман дар канали мошини дарзӯ обуна шавед ва дар видео лайк монед. инҷо қайчиҳо ҳастанд. утюбҳо қайчиҳои CGMC ҳам аст 7950 сомонӣ. ин утюбҳо аст. ба канал обуна шавед. ҳатман дар видео лайк монед то ҳамин видеоро дигарҳо ҳам бинанд. видео пахш шавад. ина ҳаст инҷа қайчиҳо ҷаномеай. боз ина магазин ҳаманам чандин намуди ҷаноме. хатои рост, попур, авелок, распашивалка, петли ҳама намудаш аст. ина ин мошинаи CGMC попурӣ мебошад. нархаш 5000 сомон. нав доставка ҳастанд. дар канал ҳатман обуна шавед. видеоро лайк монед ва колокольчике ки дар бари подписчик аст ҳамонро гирён кунед ки то аз дигар видеоҳо бохабар бошед. ина магазин мағозаи мошинаҳои дарзӯзӣ CGMC бозори Корвон. номеро дар рӯи экран занг занед.